салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F аст бародаро, хетчбек, солаш 97, созишвори газ, бензин, кузов хетчбек, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Чӣ хеле мебинед бародаро, мошина ремонт кардаги, монадёжнӣ кардаги, состаниш 100%, мошин дедара. Мато коробка ходои 100%, задагӣ пистагӣ надора, краскаш нав, кожаный салон, сентр замок, пул дора бародаро, электропакет, 1 сол ҳуҷҷат, аккумулятори нав. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш бародаро бо маслиҳат. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти баратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира се барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда рекламаш мекунем. ваз 21 да аст бародаро, ки комментар дар пурсидагӣ буданд. сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.5 инжектор, коробкаш механик. мошин бародаро ҳолати миёнада қарор дорад. ҳозирашда 100% кор карда истодай. мотораш 1.5 инжектор. чӣ хеле гуфтем, нарша 10500 мега, қарор дорад дар наҳояи Ҷалолиддин Балхӣ. харидори аниқ бошад, биё мега мошина пешбина, махсуша савдо мекунем назди мошинда. маромад бародарои мошинхар, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. дигар мошини мо бародаро ваз 2106, солаш 91, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.1, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин дар ходои бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. бародар дар сум дар кор аст, рӯшна фурӯхта мешавад бо нархи арзон. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 8000 сомон мега, бо муомила дорад. бародарои мошинхар, барои маълумоти дигар ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Астраҷи караван аст бародаро, солаш 98, сӯзишвори газ, бензин, кузов универсални, объем 1.6, 16 така экотега бародаро. коробкаш автомат, ҳолати мошин 100%. мошина бародаро Москва будагай, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. на ходои матои коробка ҳамаш 100%. бародар касале дорад, сарошна фурӯхта мешавад бо нархи арзон. нарша бародаро 50000 сомон мега. чӣ хеле гуфтем, дар шаҳри Душанбе. харидори аниқ бошад, биё мега мошина пешбина, бо савдо мекунем. ҳуҷҷатош то моҳи сентябр бародаро муҳлат дорад. маромад бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. каравани навбатӣ бародаро, Астраев каравани парастӯи ҳастай, солаш 96, сӯзишвориш газ, бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро состаниш мега созай, мотор коробка ходовиш соз, заводской моторша мега, кондитсионер дора, кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 26 мега, бо савдо мешавад. бародарои мошинхар, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед.
мошини навбатии бародаро Daewoo Nexia аст. Солиш 96. Сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ миёна. Мошин бародаро нахадҳои ҳама 100% кор мекунад, танҳо хадҳои карандакор. Қарор дорад дар шаҳри Бухтар, нақша 14000 сомон мега. Мошинхари аниқ бошад, биё мега ай пеш мошина бина маҳбур шуда савдо мекунем назди мошинда. Маромад бародари мошинхар, рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони канал меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.